бештаре аз таҷҳизоти тавлидӣ дар нерӯгоҳи норак кӯҳна шуданд, ки ба қавли мақомоти тоҷик ба масъалаи амнияти энергетикии Тоҷикистон марбут аст. Ин нерӯгоҳ 46 сол боз фаъол аст ва ин таҷҳизот арзиши истеҳсоли барқро ба маротиб афзудааст. қарор аст соли ҷорӣ бозсозии куллии нерӯгоҳи норак бо кӯмакҳои бебозгашти созмонҳои байналмилалии молӣ оғоз шавад. ҳозираш ба ҳозир тендер гузашт, Андирсгидро компания бурид. ҳазинаи бозсозии нерӯгоҳ 650 миллион доллари амрикоӣ буда, аз ҷониби Бонки Осиёи рушд, Бонки ҷаҳонӣ, Бонки Исломии рушд ва Олмон дар шакли грант ҷудо шудааст. таъмири нерӯгоҳро ширкати Андрес Гидрои австриягӣ бар уҳда гирифтааст. дар назар аст бо ин маблағ аксари таҷҳизоти асосии нерӯгоҳи норак иваз карда мешавад. бале, барои иваз намудани худи 9 та гидрогенератор ва тамоми таҷҳизотҳои асосӣ ва ёрирасон. ба гуфтаи масъулони нерӯгоҳ аз аввали соли оянда воридоти таҷҳизоти нав барои тавлиди нерӯи барқ дар ин нерӯгоҳ шурӯъ мешавад. давоми таъмири нерӯгоҳ ки то соли 2020 идома меёбад, тавлид ва интиқоли барқ дар ин нерӯгоҳ қатъ намегардад. ба гуфтаи масъулони ин нерӯгоҳ, тибқи хулосаи мутахассисон, баъд аз анҷоми бозсозии кулли нерӯгоҳи норак, зарфияти тавлиди нерӯи барқ дар он то 10% афзоиш меёбад. аввалин агрегат ё чархаи нерӯгоҳи норак соли 1972 фаъол шуда, ҳамасола то 12 миллиард киловаттсоат нерӯи барқ тавлид мекунад. дар тӯли солҳои фаъолияти нерӯгоҳи норак дар ин ҷо ҳудуди 438 миллиард киловаттсоат нерӯи барқ тавлид шудааст. нерӯгоҳи норак бузургтарин нерӯгоҳ дар Тоҷикистон буда, ҳоло ҳудуди 70% аҳолӣ ва корхонаҳои азими Тоҷикистон аз нерӯи тавлидкардаи ин нерӯгоҳ истифода мекунанд. мақомот умед доранд бо таҷдиди куллии ин нерӯгоҳ умри он ба 10 солаҳо тамдид карда мешавад. Шодмон Ятим, Искандари Фирӯз, Озодӣ, шаҳри Норак.